алейкум дӯстони азиз, созе нағзин саломати хубай духтарако ҳами қадвойкои фасон омадагиай бо беҳтарин качества доранд. Марамат биёен бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, 7 дарвоза, 2 қатор дасти чап. Инами подвал омаден, 7 дарвоза, 2 қатор дасти чап биёен, ҳатман меёбеди магазина, рақамошона мемонум. Качестваи инода гап нест, шортикан футболка, кати шортикшай, качестваш зури зурай 3 донаш 100 сомонай. Бори гуанҷоай духтаро, марҳамат касе дар корай, ина расветкоша оз нишон метим и азами вая тақрибан азами 2-3 моҳара сар меша размераш то 2 солара размер дора. Мана бинен ҳозяй пачкошк шодан камакак ҷинҷитаракай, леке качестваи материалда гап нест духтаро, беҳтарин качества дора. Мана 3 либос 100 сомонай. 3 тайнам хели комплекта мегирен 100 сомонда харидорӣ мекунен. Баъд медонен духтаро ира шушта гудакда мепӯшони зурай ҳичи намешава. Ана баъдан бо ҳози бо дигар хел моделошам ҳаст. Ина меоям ҳамхелан духтаро то ҳами 1,5-2 солара размер дора. ҳамроҳи шортикошонана бирмуди доранд. ҳамроҳи бирмудошонанд. Духтарако ира бинена хушругиша ҳамқа материалш фасонай иам то ҳами 2 солара меша тамом. Шушта мепӯшонен ҳам бурукчаша бирмудачаша ҳам хиди анами футболкара. Аҷоибот 3 солада меша? 3 солада мешидай духтаро то 3 солара размер аста. Ина дута расветкае качествашта гап нест, гарантирую гуфти гапо биёнай пеш бо як бор хитон бинен качестваша. Мана моделҳои хушру овардагиан шумода то охири навор ма тамошо кунен. духтариёшам ҳастай. Шахсан ма гирифтам духтаромда қафасон ина нигоҳ кунен охи ваян шортику футболкае хонада метонен бигирен гудакода. Ибори сумка дора, шортикша бардорен, иё сеташ 100 сомонанам қа качествашон фасон и пушчай диден навистаги вайш материалаш зурай ҳичи намешава. Мана шушта кудакда мепӯшонен, ино то 10 солара размер ҳастай. Мана нигоҳ кунен чихе хушру. Ази бо ҳози як гили дигам дора. Ина ози иглшам нишон метием. Тамошо карда интихоб кунен духтаро. Инам амхе, ина бинен. И аями 5 сола сар карда то 10 солара размер меёбен шортикошон катян. Мана футболкаву шортик 3 донаш 100 сомон. Качестваи зури зур духтаро, гарантия да качестваи ино. Биёен ҳатман харидорӣ кунен. Ин магазин бисёр чӣ дорад духтаро. Ҳамаи чизошон 100 сомона доранд, бо 20 сомона доранд. Ози бо медонен чи ласиноҳои 5 сомона духтаро. Ози ман ласиноҳошонам нишонтон метиҳам. 3 расветкаи 5 сомон донаш. Ина сафед манаи вай ҳаст, кабут астай, розви астай. Донаш 5 сомон. Ина каседа дар кор боша омада аз анами ласиноҳо харидорӣ кунен. Ба духтаро футболка омадай, ҳам духтарона ҳам бачагона ҳамиқа хушрӯай качествааш 20 сомонай донаш. Ина оз якта ба якта нишон метем, ё ҳамаш бори гуанҷӯан. Ина нигоҳ кунен расветка дорад то ҳами 4 солара размер аста. Ино мана бинен ҳамаи ҳамино 20 сомон донашай. Качестваи зури зур духтаро биёен ҳатман барои духтаракотон писаракотон харидорӣ кунен. иша бинене бои қихшричаяй. Мана 20 сомонӣ. Марҳамат. Интихоб хеле бисёрае ҷада тамошо бино. Бо омадахтон аз наздики диден боварӣ дорам ки маъқултон мешава. Мана бори навинка. Ина духтаронашам ҳаст. Духтаронаш то ҳами 2 сола 3 солара размер ҳаст. Ай 6-7 моҳа то инами 2 солара 2,5 солара размер ҳастай майдаакаш 20 сомон. Ана моделшам ҳами хел. Иам то иш то 3 солаяй, аями 6 моҳа сар меша то 3 солара размер ҳастай. Мана ана боя модели дигаша и платишка баринай духтаро. Мана киртача баринай дарузак. Иё диден чихе хушру. Иёям 20 сомонан. Мана материалшам аҷоибай бори гуанҷо. Марамат духтаро дер накунен, ҳатман нависен дар ами соҳиби бор. рақамош ҳаст. ҷошона ки наёфтен духтаро занг заненшона бо шумода мефаҳмонанд. Духтаро касоне ки омадано анами дувои кора наёфтан, марҳамат бори навинка омадагиай биёен. И аями 4 сола сар мешавад то 6 сола 7 солара размер
тоғри мегирад духтаро. Марҳамат, ина бинен кабуд дора, розви дора. Камака қафута равен. Кабуд, розви. Дидем брукушкати материалаш аҷоиботай. Мана и цвет. Мана касоне ки размери калон гуфта буданд, марҳамат, размерои калон духтарако омада харидорӣ кунен. Расветкаоша бинен чӣ хушрӯай. Сиёҳ ҳам ҳастай. Мана касе ки сиёҳ мехоҳад, ина сиёҳшам ҳастай. Ира материалаша мешуви ҳичӣ намешава. Материали нағ закакай. Ана баъдан духтаро бо бурук омадагиай. Буруко 25 сомонай духтаро. Марҳамат, ҳози бурукоям ласиноорам нишон метиҳам. Ҳамаги 25 сомонай. Ва ёшон размеросшон ай ҳами 2-3 сола сар мешава то ҳами 6-7 солара размер ҳастай. Яъни нигоҳ кунед 25 сомон вилветакай материалаш хушрӯай бурук. Мана нигоҳ кунед фасонакай качестваш зурай. На расветкаоша бинен. Мана 25 сомонда ана мехе буруки фасон метонен ки харидорӣ кунен фарзандтонда. Ана баъд бо ласина ҳаста иам хушрӯай ба наздики расветкаҳош мебиёя. Мана и 25 сомон качестваш зури зурай. Мана каседа даркорай ҳатман омада айпеш борошона бинен. Як бори дигар такрор мекунем. Бозори Корвонай, тарафи Тилобозор, подвал 7 дарвоза, дуюм қатор, дасти чап духтарако омада айпеш тамошо кунен борошона. Беҳтарин интихоб овардагиян. Хулоса, тамошобинони азиз, анамин новинкаҳо ҳамаш 3 донаш 100 сомонай, 20 сомонаям доранд. Биёен, боварӣ дорум маъқултон мешавад. 5 сомонаям доранд. Чӣ хеле диден, ласинои 5 сомонаям доштанд. Баъд ина бурукчаҳошон 25 сомонай. Ина бурукчаҳора нишон додум. Марҳамат, дар кор боша, омада харидорӣ кунен. Бо ҳамин навори имрӯзаи мо ҷамъбаст мешавад. Хайр, саломат бошед.